Бо арзи салом, бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи «Ҳафт рӯзи варзиш». Дар ин барнома набзи як ҳафтаи варзишии кишвар вобаста ба сиюҷаи гузоришҳои ба дасти мо омада манзури шумо мегардад. Ба дастпарварони риштаи теквандо ВТФ имконият даст дод, ки боз дар сабқати ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, аз маҳорати варзишии худ огаҳ шаванд. Ин мусобиқа бо ибтикори Федератсияи теквандо ВТФи Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. Тавре мушоҳида карда шуд, дилбохтагони ин навъи варзиш низ дар мамлакат кам нестанд. Ҳамкорони мо аз ҷараёни мусобиқа сюжа омода намуданд. Дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теквандо мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквандо ВТФ байни ҷавонони соли таваллудашон 2003-2005, мусобиқаи кушоди Федератсияи теквандо ВТФи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквандо ВТФ байни наврасони соли таваллудашон 2009-2013 баргузор гардид. Бояд гуфт, ки сабқати мазкур миёни иштирокчиён аз рӯи се равия ҷараён гирифт. Масъулин мақсади баргузории мусобиқаҳоро муайян кардани беҳтарин варзишгарон ва ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш, хусусан намуди олимпии теквандо, маънидод намуданд. Мусобиқаи имрӯзаи мо мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буда, аз тамоми ҷумҳурии кишвар омада шуданд, аз ҷумла аз вилояти Кӯҳистони Мухтори Бадахшон, аз ноҳияи шаҳри Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз Ваҳдат, аз Кӯлоб ва инчунин аз Бохтар иштирок доранд. Дар сабқат зиёда аз 120 нафар варзишгар аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ нерӯсанҷӣ карданд. Дар идомаи мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквандо ВТФ байни наврасони соли таваллудашон 2009-2013 варзишгарони навраси кишвар баромад карда, ҳунари худро нишон доданд. Бештари рақобатҳо дар ду ва се қисм идома кард. Доварони ин сабқат нафарони бо таҷриба интихоб гардида, ба ҳунарнамоии теквандочиён баҳои муносиб гузоштанд. Ҳамин аст, ки мусобиқаи мазкур дар сатҳи зарурӣ ҷараён гирифта, варзишгарон аз худ маҳорати баланд нишон доданд. Муаллим, ман Ҳотам Муҳиддин, ман ҷои сеюмро ишғол намудам ва мехоҳам, ки дафъи дигар ҷои аввалро ишғол намоям. Дар мусобиқаи имрӯза ду касро мағлуб намудам ва бозии финалӣ маро интизор аст. Умедворам, ҷои аввалро ишғол мекунам. Аслан дар Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ҳама намуди варзиш рушд намуд ва ҷавонону наврасон ба василаи тамринҳои пайдарпай обутоб ёфта, иштирокчии фаъоли сабқатҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ гардиданд. Агарчи теквандо ВТФ дар Тоҷикистон дар соли 1992 ташкил шуд, лекин фаъолияти он шурӯъ аз соли 1997 то ин ҷониб назаррас аст. Имрӯз теквандо ВТФ яке аз навъҳои пешрафта ба ҳисоб меравад, зеро теквандо ВТФ дар ҷаҳон хело пешрафта аст. Вобаста ба ин, Кумитаи миллии олимпии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи теквандо ВТФ пайваста баҳри рушди соҳа чораҳои зарурӣ меандешанд. Далели ин гуфтаҳо ба дастовардҳои зиёд ноил гардидани наврасону ҷавонон мебошад. Аз ҷумла баргузории мусобиқаи мазкур бори дигар исбот намуд, ки шавқмандони ин риштаи варзиш дар кишвар кам нестанд. Тӯли 3 сол мешавад, ки дар ин намуди варзиш машқ ва тамрин накунам. Ман бо роҳбарии устодам Тошматов Сафарбек, ки маро ба ин мусобиқаҳо меорад, ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои дуюм гаштам. Ман мехоҳам, ки парчами Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ баланд бардорам. Ман мехоҳам, ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро ишғол намоям ман ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Ман чемпиони байналмилалӣ мебошам. Хотиррасон менамоем, ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквандо ВТФ давоми 3 рӯз дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теквандо ҷараён гирифт ва сабқати мазкур ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида шуд. Бо Бо иқдоми Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо раёсатҳои маориф ва илм ва кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар 10 муассисаи таълимии пойтахт ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи дониши хонандагон оид ба арзишҳои олимпӣ чорабиниҳои гуногун баргузор шуд. Ҳайати омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ дар доираи барнома маводҳои таълимӣ дар шакли дастурамалҳо дарёфт карданд, ки имкон медиҳад ба хонандагон доимӣ оид ба олимпизм машғулиятҳо гузаронанд. Ҳамчунин аз ҷониби Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ҷиҳати доир кардани машғулиятҳои таълимӣ иттилоотӣ дар вақти берун аз дарс ба муассисаҳои таълимӣ лавозимоти варзишӣ ва дафтардорӣ тақдим гардид. Дар чорабиниҳо варзишгарони маъруфи кишвар мисли Мавзуна Чориева ширкат намуда барои гузаронидани чорабиниҳои варзишӣ ва таълимии иттилоотӣ дар муассисаҳои таълимӣ кӯмак карданд. Онҳо ҳамчун манбаи маълумот оид ба арзишҳо ва идеалҳои олимпӣ барои хонандагон намунаи ибрат буданд. Онҳо ба хонандагон ҷанбаҳои мутобиқ шудан дар даста ва пешсаф буданро фаҳмонида, ҳамчунин тарзи ҳаёти солим ва арзишҳои олимпиро таблиғ намуданд. Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон дар доираи барномаҳои гуногун ташаббуси таълимоти олимпиро дар дигар минтақаҳои кишвар низ идома медиҳад. Дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ва донишҷӯёни мактабҳои олӣ ва миёнаи касбӣ мусобиқаи футболи хурд баргузор карда шуд. Дар ин сабқати варзишӣ 24 даста маҳорати футболбозии худро санҷиданд. Сюжаи навбатӣ ин сабқатро пайгирӣ намудааст. Дар идомаи чорабиниҳои варзишӣ зери унвони якҷоя бар зидди маводи мухаддир мубориза мебарем, ки бо ташаббуси Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати корҳои дохилии кишвар, ки дар 14 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ роҳандозӣ карда шудааст, дар маҷмӯаи варзишии ҷавонони шаҳри Бохтар низ давоми 10 рӯз мусобиқаи варзишӣ аз намудҳои футболи хурд, тенниси рӯи миз ва шашкаву шоҳмот баргузор карда шуд. Аз ҷумла мусобиқаи футбол байни 20 даста аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Бохтар ва 4 дастаи дигар бо иштироки донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ, тиббӣ, техникӣ ва Донишгоҳи давлатии Бохтар сурат гирифта, давоми 10 рӯз футболбозон байни ҳам рақобат намуданд. Бояд зикр намуд, ки аз миёни 24 дастаи иштирокчӣ танҳо 2 дастаи пурқувват, дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ва тими коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар ба даври ниҳоӣ баромада, миёни ҳам барои ба даст овардани ҷом сабқат намуданд. Ҷараёни вохӯрӣ нишон дод, ки шогирдони Саймурод Қаҳҳоров нисбат ба дастаи ҳариф ҳунару маҳорати баланд нишон дода, ба дарвозаи рақиб 2 гол заданд. Бозингарони дастаи коллеҷи тиббӣ бошад, танҳо бо задани 1 гол даст ёфтанд. Ҳамин тариқ бозӣ байни дастаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ва коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар бо ҳисоби 2-1 ҷамъбаст гардид. Дар маросими ҷоизасупорӣ масъулин иштирок намуда аз рушди соҳаи варзиш, хусусан футбол, ки варзиши рақами 1 аст, ёдовар шуда, дар вазъияти тантанавӣ ба дастаҳои ғолиб медалу сипоснома супориданд. Бо литсеи коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар аз сазовори ҷои аввал гаштем. Хушбахтона дар муассисаи мо майдончаҳои варзишӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ аз номи ҳайати вуҷуд дорад. Пайваста бачаҳои мо, шогирдои мо тамрин мекунанд дар оҷа. Ин якум бор нест, ки мо сазовори ҷои аввал гаштем. Дар чанд бозиҳои муассисавӣ шогирд аз ҷои аввал шуда будем. Дар оянда кӯшиш мекунем, ки бо ҷои намоёнро ишғол намоем. Ҳама шароитҳо муҳайё аст. Майдончаҳои варзишӣ, зали варзишӣ дорем. Ҳамаша муҳайё карда гирифта. Донишҷӯёнмон ҳар рӯз аз рӯи ҳамин тарзи ҳаёти солим бояд намудҳои волейбол, баскетбол, футболи хурд, ҳамин чорабиниҳо рафта истодааст. Бачаҳо меҳнат кардан ба ҳамин чорабиниҳо, ба ҳамин ҷоҳои намоён расидем. Ҳамчунин ба 3 нафар бозингари дастаҳо Охунзоиров аз дастаи литсеи рақами 1, Файёз Ғуломов аз тими муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ва Шаҳриёр Қаюмов аз дастаи коллеҷи тиббӣ ҳамчун футболбозони беҳтарин дониста шуда, бо ҷоизаҳо сарфароз гардонида шуданд. Тими моҳири ноҳияи Ёвон дар даври охирини чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол музаффарият ба даст овард. Ин мусобиқа байни дастаҳои лигаи якум сурат гирифт. Ёдовар бояд шуд, ки дар ин гурӯҳ 12 дастаи пурқувват аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат баҳри ба даст овардани роҳхати лигаи олӣ талош варзиданд. Таваҷҷӯҳ намоед ба бозии тими моҳири ноҳияи Ёвон ва дастаи барқчиёни шаҳри Ҳисор. Дар даври охирини чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тими моҳири ноҳияи Ёвон бо дастаи барқчиёни шаҳри Ҳисор рақобат намуд. Вохӯрии ин ду даста дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ёвон сурат гирифт. Дар бозии аввал ҳарчанд бозингарони ҳарду даста чандин маротиба дар назди дарвозаҳои якдигар ҳолатҳои хуби голзаниро ташкил намуданд, вале ин имкониятҳои ба амал омадаро ба манфиати хеш истифода бурда натавонистанд. Ҳамин тавр қисмати аввал бе задани гол ба поён расиду тимҳо ба танаффус баромаданд. Қисмати дуюм бошад бо ҳуҷумҳои бозингарони ҳарду даста оғоз гардид. Ҳисоб дар дақиқаи 83-юм аз ҷониби ҳамлавари бо маҳорати соҳибони майдон Баҳравар Ҳалимов бозгардид. Бояд гуфт, ки ин бозингари ҷавон дар ин мавсим 19 гол ба самар расонидааст. Дар лаҳзаҳои охирини рақобат Манучеҳр Хидиров аз дастаи моҳир бо иллати дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ аз ҷониби довар корти сурх гирифта аз майдон берун бароварда шуд. Ҳамин тариқ вохӯрии дастаҳои моҳири ноҳияи Ёвон ва барқчиёни шаҳри Ҳисор 1-0 ба анҷом расид. Голи задаи Баҳровар Ҳалимов ба дастаи моҳири ноҳияи Ёвон пирӯзӣ овард ва бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи шогирдони Сиёвуш Боев ҷамъбаст гардид. Гуфтан ҷоиз аст, ки мавсими имсолаи футболро дастаи моҳир бо ғалаба ҷамъбаст намуд. Ёдовар бояд шуд, ки дар маҷмӯъ 12 даста дар лигаи якум рақобат намуданд. Ҳар даста ва ҳар бозингар кӯшиш намуд, ки аз худ маҳорати баланд нишон дода музаффарият ба даст биёрад. Бахшида ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯаи варзишии шаҳри Хоруғ байни 13 дастаи донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Хоруғ ба номи Моёншон Назаршоев мусобиқаи волейбол баргузор гардид. Ин хабарро Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон расонаӣ намуд. Мусобиқаи мазкур бо ширкати 7 дастаи ҷавонписарону 6 дастаи донишҷӯ-духтарон ҷараён гирифт. Ҳадафи асосии мусобиқа тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалб намудани ҷавонон ба машғулиятҳои мунтазами тарбияи ҷисмонӣ, рушди варзиши касбӣ байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурӣ, баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон, муайян намудани узви дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни муассисаҳои болозикр ва амалӣ гардонии барномаи маҷмӯи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 мебошад. Унифайтчиёни мамлакат бо тамринҳои пайдарпай ба мусобиқаҳои соли 2021 омодагӣ мегиранд. Дар федератсияи мазкур мураббиён пайваста талош мекунанд, ки ин намуди варзиш дар мамлакат рушд намояд. Гарчанде ки соли равон бо иллати паҳншавии коронавирус COVID-19 бештари сабқатҳо лағв гардиданд, аммо дар соли оянда варзишгарони ин федератсияро мусобиқаҳои зиёд интизор аст. Федератсияи ғайрикасбии Унифайт дар Тоҷикистон асосан соли 2012 таъсис ёфта, имрӯз дастпарварони ин риштаи варзиш дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон машқу тамрин менамоянд. Яке аз ҳадафҳои асосии Федератсияи ғайрикасбии Унифайт тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда, ба ин васила оммавӣ гардондани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. Федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест, ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишвар, ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. Гурӯҳи эҷодии барнома низ тасмим гирифт, ки шоҳиди тамринҳои дастпарварони ин федератсия бошад ва ба машқгоҳи онҳо ташриф овард. Устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аз намуди Унифайт Алишер Каримов барои кӯдакону наврасон ҳамчун мураббӣ дарс меомӯзонаду нозукиҳои ин намуди варзишро ба дилбохтагони Унифайт мефаҳмонад. Ба гуфтаи мавсуф, тамринҳо асосан дар ду баст ҷараён мегирад. Аввал гурӯҳи хурд, дар қисмати дигар наврасони аз 14 то 20 сола. Номбурда зикр намуд, ки асосан бо кӯдакони сину соли хурд барояш тамрин намудану омӯзонидан писанд аст. Бо кӯдакон бисёр агар тамрин диҳӣ ва рафтуомади ту бо онҳо бисёртар бошад, сол то сол барояд осон шудан мегирад. Солҳои аввали мураббигӣ барои ман бениҳоят мушкил буд бо кӯдакон тамрин намудан, дарс додан ба онҳо. Ва мураббии худам ки Бардин Сироҷов буд, таҳти роҳбарии он кас ман тамрин медодам. Фақат мегуфт сабр пеша кун ва ҳамаш мешавад. Аз ҳамин сабаб тӯли 5 сол шуд ки ҳамчун мураббӣ фаъолият карда истодам ва бо кӯдакон низ рамузи кори онҳоро низ ёфтам ва айни замон бароям бо кӯдакон кор кардан мушкил нест, душвор нест, зеро ки он вақтҳои душворӣ аллакай гузашт. Ман бо кӯдакон одат кардам ва онҳо низ бо ман одат карданд ва якдигарфаҳмӣ байни ману шогирдон ҳаст. Аз ҳамин сабаб бароям мушкил нест дарс додани кӯдакон ва бисёртар ба фикри ман тамрин додани кӯдакон бениҳоят хуб аст, зеро ки майнаи сари онҳо ҳоло ҳам инкишоф наёфтааст ва ӯро мо метавонем аз синни кӯдакӣ ба тамрин, ба ватандӯстӣ, ба миллатдӯстӣ, ба дӯст доштани ин ватану меҳан тарбия намоем, зеро ки он калон шуд аз пайи зиндагӣ, аз даводави зиндагии худ мешавад. Айни замон ки онҳо кӯдак ҳастанд, хурд ҳастанд, вақти холигӣ бисёр доранд, ба ҳамин сабаб ба тамрин бисёр машғул шаванд, аз бисёр корҳои беҳудагардӣ низ мемонанд, вақти холӣ намеёбанд ки ба ягон кори дигар машғул шаванд. Танҳо ба тамрин, ба дарси мактаб ва боз ҳам баъзе ягон ҷойҳои дарсҳои иловагӣ метавонанд раванд ва вақти худро дар ин корҳои фоиданок сарф намоянд. Дастпарвари навраси федератсия Абузар Раҳимов сол ба сол натиҷаи дилхоҳ ба даст меорад. Аз фаъолияти варзишии ӯ дар риштаи унифайти ғайрикасбӣ 5 сол сипарӣ шудааст. Дар ин муддат номбурда тавонистааст, ки чандин маротиба парчами Тоҷикистонро баланд бардорад. Ман 3 медал дорам. Бисёре аз онҳо ҷои аввал ҳаст. Ман дар барномаи телевизиони Матин иштирок карда ҷои намоёнро гирифтам. Дар мусобиқаҳои оянда мехоҳам, ки боз парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Динора Набиева варзишгар духтари федератсия аст. Мавсуф низ дорандаи медалу ифтихорнома аз ин намуди варзиш аст. Ба иқрори ӯ саҳми мураббиаш дар музаффарияти варзишгарияш назаррас арзёбӣ мегардад, зеро тӯли 5 соли варзишгарӣ тавонистааст, ки нозукиҳои унифайтро аз худ кунад ва дар сабқатҳои сатҳи баланд ширкат варзад. Соли 2018 ба чемпионати ҷаҳон рафтам. Дар он ҷо ман 3 ҳариф доштам. Ман онҳоро шикаст дода ҷои аввалро гирифтам. Ман 20 та медал дорам. 2таи онҳо ҷои дуюм ва 18таи онҳо ҷои аввал мебошад. Соли 2017 федератсияи унифай ба ман камарбанди сиёҳ дод. Ман ҳавасманд шудам, дар мусобиқаҳо ҷои аввалро гирифтам. Соли ҷорӣ ҳам мебоист дастпарварони федератсия дар як қатор мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ ширкат варзанд, вале бо иллати бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир гузошта шуд. Бояд гуфт, ки дар соли қаблӣ варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок карда буданд, ки ба намояндаҳои мо имкони ба даст овардани медалҳои гуногун пеш омад. Дастпарварони федератсияи унифай дар чемпионатҳои Осиё, чемпионатҳои ҷаҳон ва бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ, ки дар дохил ва хориҷи кишвар шуда мегузаранд, дар онҳо баромад карда сазовори ҷойҳои намоён мегардад. Ва хусусан соли 2014 дар чемпионати Осиё, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта буд, дастпарварони федератсияи унифай сазовори ҷои аввал дар даставӣ шуда буданд. Федератсия соли 2019 аз оғози сол дар чемпионати Осиёи зимистона иштирок намуданд. Аз он ҷо 5 медали тилло ва 2 медали нуқра ва баъд аз ӯ дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон ва ҷавонон буд. Дар он ҷо ҳам иштирок намуда, аз он ҷо 3 медали тилло, 8 нуқра ва 3 бринҷӣ ба даст овардам. Тӯли 3 сол мешавад дар унифайти ғайрикасбӣ тамрин менамоям. Устоди ман Каримов Алишер. Ман дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ иштирок намудам ва ҷойҳои аввалро сазовор гаштам. Ман мехоҳам дар чемпионати ҷаҳон баромад кунам ва ҷои аввалро ишғол намоям. Омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба воя расонидани варзишгарони лаёқатманд низ аз нақшаҳои дурнамои Федератсияи ғайрикасбии Унифайт маҳсуб меёбад, ки федератсия зери роҳбарии Баҳриддин Сироҷов пайваста дар ин самт фаъолият менамояд. Дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ амал мекунад, ки даҳҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши Унифайт ҷалб кардааст. Федератсия айни замон дар як роҳи инкишоф ва боз ҳам рушд қарор дорад ва айни замон дар федератсия зиёда аз 10 устодони варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва хело зиёд боз ҳастанд устодони варзиш ва номзад ба устодони варзиш. Ман навомӯз ҳастам. Ман дар мусобиқа ҷои дуюмро гирифтам ва ман дар оянда мехоҳам мисли муаллимам устоди хуб шавам. Қобили қайд аст, ки унифайтчиёни кишвар пайваста кӯшиш мекунанд, то ин намуди варзиш дар мамлакат рушд кунаду дастпарварони он ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. Илова бар ин, чунин тамринҳои пайдарпай шароит фароҳам меорад, ки наврасони тоҷик аз намудҳои мухталифи варзиш, хусусан унифайт, дар сабқатҳои варзишӣ ширкат варзида дастболо гарданд. Дар соли 2021 ин варзишгаронро мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ интизор аст. Дар клуби варзишии Локомотив наврасон аз намуди бокс машқу тамрин менамояд. Ин машқгоҳ фаъолияти худро аз соли 2006 ба роҳ мондааст. Аллакай дастпарварони ин клуб зери роҳбарии мураббиёни касбӣ иштирокчии фаъоли сабқатҳои варзишӣ мебошанд. Ҳамкорони мо аз ҷараёни омодагиҳои боксчиёни наврас ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ сюжа омода намуданд. Ин варзишгарон дар клуби варзишии Локомотив аз намуди бокс машқу тамрин менамоянд. Барои наврасони варзишдӯст мураббиён Мансур Муҳиддинов ва Эмомалӣ Мағлаев маҳорату ҷасорат ва касбияти боксро меомӯзонанд. Аслан бокс аз варзишгар тактикаву техникаи махсусро тақозо мекунад ва мураббӣ танҳо дар ҳолати дуруст ба роҳ мондани ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мақсади худ мерасад, яъне варзишгарони касбиро тарбия мекунад. Ба ин хотир ин раванд аз фаъолияти асоситарини мураббиёни соҳаи бокс дониста мешавад. Бояд қайд намуд, ки синну соли шогирдони клуби мазкур аз 7 то 16 сола мебошад. Тибқи иттилоъ, дар соли 2020 аллакай онҳо дар ду мусобиқа, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ, ки барои синну соли 2006-2007 муқаррар гардида буд, ширкат варзида дастболо гардиданд. Тӯли 7 сол аст, ки ман дар ин намуди варзиш машқ мекунам ва зиёда аз 10 медал дорам ва кӯшиш мекунам, ки боз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро гирам, чунки бокс ба ман писанд аст. Агарчи аз ташкилёбии варзишгоҳи Локомотив солҳои зиёд сипарӣ шуда бошад ҳам, лекин навъи бокс аз соли 2006 инҷониб фаъолияти пурсамар дорад. Аниқтараш, то ин замон шогирдони ин клуб аллакай дар дигар мактабҳои варзишӣ ба ҳайси мураббӣ кор карда истоданд. Илова бар ин, дар зарфи ин солҳо дар машқгоҳи мазкур на фақат шумораи наврасону ҷавонон зиёд гардид, балки баромади дастпарварони клуби мазкур низ қобили таҳсин дониста шуд. Ин ҳама комёбиҳоро мураббиён Мансур Муҳиддинов ва Эмомалӣ Малаев ба дастгириву кӯмаки бевоситаи мураббӣ Аббос Неъматуллоев нисбат медиҳанд. Ҳамзамон саҳми мураббии дигари ин машқгоҳ, Хуршед Ҷураев, дар тарбияи шогирдон назаррас аст. Гуфтан ҷоиз аст, ки клуби варзишии мазкур дар тавозуни корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон қарор дорад. Шароити тамринҳо низ ба талаботи имрӯз созгор аст. Мураббӣ Мансур Муҳиддинов, ки мо шоҳиди машқу тамринҳояш бо наврасон гардидем, довари дараҷаи байналмилалӣ буда, дар якчанд мусобиқаҳои берун аз кишвар доварӣ кардааст. Ӯ, ки таҷрибаи зиёд дорад, бар он назар аст, ки барои муштзани лаёқатманд шудан бояд ба ҳар як тарзу усул ҷиддӣ муносибат намуд, чунки бокс аз варзишгар ҷисман пурзур буданро низ тақозо мекунад. Новобаста аз оне ки дастпарвари ин клуб Алиҷон Асроров 4 сол боз ин ҷониб машқу тамрин мекунад, аллакай мавсуф аз шогирдони муваффақ дониста мешавад. Номбурда дар ин муддат тавонистааст иштирокчии фаъоли сабқатҳои варзишӣ аз намуди бокс гардад. Ман 4 сол аст, ки дар ин толор машқ мекунам. Дар шаш мусобиқа иштирок кардам, шаш медал дорам: чорто ҷои якум ва дуто ҷои сеюм. Боиси қайд аст, ки дар тамрингоҳи мазкур шароити зарурии машқу тамрин аз намуди бокс муҳайё карда шудааст. Лавозимоти мавҷудаи варзишӣ муосиртарин буда, мураббиён пайваста кӯшиш мекунанд, ки баҳри дарёфти лавозимоти соҳавӣ дастрасӣ дошта бошанд. Илова бар ин, ҳамаи лавозимоти варзишӣ ба касбияти ин навъи варзиш мутобиқ кунонида шудааст. Омӯзишдиҳандагони бокс ба наврасон қайд намуданд, ки дар самти дастрасии либосҳои варзишӣ низ боксчиён мушкилӣ надоранд, зеро падару модарони эшон баҳри дастрасӣ доштани фарзандонашон кӯмак мекунанд, то насли наврас тарзи ҳаёти солимро интихоб кунанд. Дастпарварони клуби мазкур соли равон бо иллати бемории ҳамагири COVID-19 натавонистанд дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок кунанд, аммо ба онҳо имконият даст дод, ки имсол аз мусобиқаҳои дохилӣ 10 медал ба даст биёранд, ки онҳо тилло, нуқра ва биринҷӣ мебошанд. Аммо ин муваффақият онҳоро қаноатманд намекунад. Мураббиёни клуби варзиши Локомотив пайваста кӯшиш мекунанд, ки намуди боксро ба дӯстдорони ин навъи варзиш омӯзонанд, то дар оянда ба натиҷаи назаррас ноил гарданд. Ҳамин аст, ки айни замон тамрин ва омодагиҳо дар ин машқгоҳ ба сабқатҳои дар пеш истода рафта истодааст. Интизор меравад, ки моҳи ноябри соли равон аз намуди бокс барои варзишгарони соли таваллудашон 2002-2003 ва 2004-2005 мусобиқа баргузор карда шавад. Тими мунтахаби Тоҷикистон санаи 29 октябр дар Душанбе ҷамъ омада, ба вохӯриҳои рафиқона бо дастаҳои якачини Баҳрайн ва Аморати Муттаҳидаи Араб омодагиашро оғоз намуданд. Дар вохӯриҳои мазкур сармураббии тими миллӣ Усмон Тошев 26 бозингар, аз ҷумла се дарвозабон, ҳашт дифоъгар, 10 ниммуҳофизатгар ва панҷ ҳамлаварро даъват намудааст. Тамринҳои тими мунтахаби кишвар дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе то 3 ноябр идома мекунад. Баъдан субҳи 4 ноябр ҳайати мунтахаби кишвар барои анҷом додани бозиҳои дӯстона бар зидди миллии Баҳрайн 7 ноябр ва Аморати Муттаҳидаи Араб 12 ноябр ба шаҳри Дубай сафар мекунад. Бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое, ки мо аҳли эҷод пешкашатон гардонидем. Хайр, шоду пирӯз бошед.